أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бо саволи мо ҷавоб бигардон. Агар бача зино кунад, ба об ғусл кунад, пок мешавад ё намешавад? Агар шахсе зино мекунад, зан бошад ё мард бошад, баъди зино кардан пушаймон мешавад, пушаймон мешавад, тавба ба сӯи Худо мекунад, мегӯяд: «Парвардигоро, ин кори ман кардам хеле кори зишт будааст, хеле кори бад будааст. Худоё, аз ин кардам ман ба сӯи ту пушаймон шудам. Э Парвардигор, охир агар ҳамин зане ки ман бо ӯ зино кардам, дар ҷои ин агар хоҳари ман бошад, як марди дигар зино кунад, ман худамро чӣ хел тасаввур мекунам?» Ҳамун касоне ки зино мекунанд, бояд ки дар ҳолати зино хоҳари заншона пеши чашмшон биёранд, ки агар зани шуморо ё хоҳари шуморо, эй зинокорҳо, агар дигар бадбахтҳои зинокор зино кунанд, чӣ хел мешавед шумо? Агар тавба кунад, баъд ғусл кунад, аз ҷанобат холӣ мешавад. Лекин агар зино кунаду боз гӯяд ки хай, оянда боз зиноро давом додан мегирем, вай ҷунуб аст, ӯ ҳеҷ гоҳ об вая пок намекунад. Вай агар бо оби Замзам ки агар обозӣ кунад, вай покиза намешавад. Ин касофат доим ҷунуб аст, дар ҳолати ҷанобат он қарор дорад. То агар тавбаи сидқ ба сӯи Парвардигор накунаду ғусл накунад, бадани вай аз ҷанобат пок намешавад. Дар ҳолати ҷанобат дигар хай, вай ҳисоб кунед, хӯрданшам дар ҳолати ҷанобат аст, ҳамроҳи ту суҳбатшам дар ҳолати ҷанобат аст, ҳар муомилае ки мекунад, вай дар ҳолати ҷанобат аст. Мебахшед, домлои азиз, ҳамин саволи ман да ҷавоб гардонед. Даҷҷол чист маънояш, ки маро як бача даҷҷол мегӯяд? Даҷҷол ин бисёр номи бад аст ва даҷҷол худаш кофир аст. Ин яке аз нишонаҳои соат аст, яъне қиёмат аст, ки даҷҷол мебарояд, мардума гумроҳ мекунад. Як бародара даҷҷол гуфтан ё ягон лақаби дигар мондан, Худованд дар Қуръон ба шумо хабар медиҳад: ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Худои шумо ба шумо мегӯяд: ҳар вақтое ки агар як бародари шумо намозхон бошад, муъмин бошад, мусалмон бошад, дар ӯ лақаб намонед, зеро ин ки بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Одаме ки имондор аст, одаме ки аз Худо метарсад, ин бадтарини ном аст барои одами имондор, вақте ӯро ту даҷҷол мегӯй ё ягон лақаби дигар мемонӣ бар ӯ. Агар шумо, мегӯяд Худованд, бо ҳамин гуноҳи худ тавба накунед, шумо аз гурӯҳи золимон ҳастед. Якдигарро лақаб намонед, якдигарро номша бигиред, фарёд бизанед. Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Нохуни дасту пой ва мӯи сарро дар таги пой партофтан мумкин ё на? Баъзе одамони нофаҳм мегӯянд, ки дуруст аст. Ҳаминро мефаҳмондед, илтимос, домлои азиз. Албатта, ин чизҳое ҳастанд, ки аз вуҷуди одам ҳар чизе ки ҷидо мешавад, инҳоро мо шумо зери хок карданаш суннат аст. Дар зери хок бимонем, аз ӯе ки дар қади роҳ мепартоем, хо нохун аст, хо мисол мӯи сар аст, хо мӯи кадом ҷонибе ки набошад, агар инҳоро зери хок агар мо шумо дафн кунем, ин беҳтар аст аз оне ки инро мо шумо дар қади роҳ мепартоем. بسم الله الرحمن الرحیم. Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Мо дар маҳалламон масҷиде дорем, ки панҷ вақт намозро дар он ҷо мегузорем. Ҳамаамон бачаҳои ҷавон ҳастем, аммо калонсолҳон ягон таашон ба масҷид намеоянд. Онҳо мегӯянд, ки муллои шумо кӯдаки бисёрро дар масҷид ҷамъ кардааст, гуфта аз мо ҷавонон нафрат мекунад. Аз шумо, домлои муҳтарам, хоҳиш дорем, ки нисбати ин масъала равшанӣ андозед ва ҳақиқаташро бар мо гӯед, ки онҳо ҳаққанд ё мо. Боз як муллои калонсол дар гузарамон ҳаст, ки тамоман ба масҷид ба намози ҷамоат намеояд, вале дар тӯю маъракаҳо баромада ҳофизӣ мекунад. Аз шумо хоҳиш дорем, ки нисбати ин кирдори ин муллоямон ба мо ҳақиқаташро фаҳмонед. Баъзе одамон мегӯянд, ки ин хел муллоро аз ақибаш намоз хондан дуруст нест ва дар вақти мурданаш забони ӯро боз доред, ки калимаи тайибаро натонад гуфта. Ин ягон ҳақиқат дорад ё не? Аз шумо хоҳиш дорем, ки моро ба пуррагӣ фаҳмонед. Бо эҳтиром, як гурӯҳ ҷавонони ҳақиқатҷӯй ва мухлисони ашаддии шумо. Худои меҳрубон нигаҳбони шумо бошад. Дар масъалаи пештар омадан гуфта будем, ки Расули Акрам гуфта буданд, се тоифае ҳаст, ки лаънати Худо бар онҳо ҳаст, ки як тай он ки буд ман амма қавмун ваҳум лаҳу кариҳун. Як касе ҳаст, ки мулоимоматӣ мекунад дар сурате ки мардум аз ӯ розӣ нест. Мардум ба чӣ гуна розӣ нест? Мисле ки кирдорҳои нохуб дорад. Лекин чӣ кор кунем, ки замона ҳамчунон инсон овардааст, дар минбар ҷо кардааст. Агар ҳамчунон инсон агар имоматӣ мекунад ё мулогӣ мекунад ё воизӣ мекунад, албатта лаънати Худо бар ӯ мерасад. والأولى بالإمامة أعلم بالسنة ثم الأقرأ ثم الأورع. ибораҳои мухтасари мо шумо чӣ мегӯяд? Мегӯяд, касе ҳаққи имоматӣ дорад, ки аввалан олими ба суннат бошад, аз масъалаву масоил даракдор бошад, аз ҳарому ҳалоли Худованд огоҳ бошад, ба сӯи ҳаром кардаҳои Худо майл надошта бошад, инсон яъне покиза бошад, парҳез дошта бошад, он кас ҳаққи имоматӣ дорад. Лекин дар ҳаққи он ҷавонҳое, ки ба масҷид меоянд, албатта бисёре калонсолҳое ҳаст, ки дар ин масъалаҳо зид ҳастанд. Вақте мебинанд ҷавонҳои хурд ба масҷид меоянд, нофор мешаванд. Ҳолон ки пайғамбари Худо ба мо ва шумо васият кардагӣ ҳастанд, ки шумо дастҳои кӯдакотонро гирифта ба масҷид баред, то ки онҳо омӯхта шаванд, то ки онҳо анбӯҳи мусулмонҳоро бубинанд, то ки мисол дилу вуҷуди онҳо ба як имону ба масҷид одат кунанд. Ин ягон ҷои залал надорад. Кӯдак дар масҷид омадан ин ифтихор аст. Охе барои чӣ маншон кунем? Баръакс, мо ва шумо тезак кунем, баръакс, мо ва шумо дили онҳоро боз чӣ кор кунем? Пурратар бисозем, таблиғи хубшон кунем, то ки тамомшон омада дар масҷид бихонанд. Ва он калонсолҳое, ки ба масҷид намеоянд, хай, ино ҳолшон ба худои худ, ба худои худшон ҳавола. Меоянд, намеоянд, касе ки албатта меояд, савоб мегирад. Расули Акрам мегӯяд: иза раайтум الرجل яътаду المسجد фашҳаду лаҳу билимон. Вақте шумо мебинед, ки як бародар дар масҷид ҳаракат дорад, хоҳ барои сохтмонаш аст, хоҳ барои панҷ вақт намози бо ҷамоат аст, шумо гувоҳ бошед, ки ӯ кас имондор аст. Одами имондор масҷид меояд. Ассалому алайкум, домла азизу меҳрубон. Ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки ба саволи ман пурра ҷавоб гардонед. Ман зан ҳастам. Маро пирам як ҳафта сабақ доду ӯро падараш дигар иҷозат надод. Ман худам хондаму ҳозир китоби Қуръонро мехонам. Оё ин раво ҳаст ё не? Ман хонданро давом бидиҳам? Албатта, хоҳари азиз, хондана давом додан дар кор аст. Ҳеҷ вақт аз хондан, талаби илм дар гардани мард ва зан фарз аст. Хо пир аст, хо ҷавон аст, дар гардани ҳамаи мо шумо талаб кардани илм фарз аст. Бояд ки мо шумо албатти ба албат илма талаб кунем. Яъне як миқдоре хонда бошем ва пас аз пеши худ давом додан бигирем, ин ноҷоиз мешавад. Ҳама ҳарфи Қуръона, ҳама ояти Қуръона бояд ки аз пеши устоз бигзаронем, бояд ки тибқи таҷвиди Қуръон бигзаронем. Баъд мо шумо ҳақ дорем, ки Қуръона дар ҳар ҷо ки бошад хондан бигирем. Ҳеҷ вақт аз таълими илм боз наистем. Суроғ кунем, дар куҷое ки агар як шахси таълим медодагӣ аст, албатта рафта дарс бигирем. Ассалому алайкум, домлои азиз. Оё шаробро нӯшида ба масҷид омадан ҷоиз аст? Одами шаробнӯш имон надорад. Охи мо ба шумо гуфта будем, одаме ки шароб гуфта, мақсадам ҳами арақ аст. Шароб гуфта, тамоми ҳамин нӯшокиёрам шароб мегӯянд, лекин мақсади мо ҳамин арақе ки менӯшанд, ки Худованду ҷамъияти мо шумо аз ӯ безор аст, ҳамина дар назар дорам, ки инсоне ки арақ нӯшид. Мо барои шумо ин суҳбата карда будем, ки имон надорад, барои омадани масҷид чӣ маъне дорад охир? Ҳатто ҳадис пайғамбари Худо буд: ман зана ав шариба алхамр نزع منه الإيمان كما يخلع الإنسان قميصه من رأسه. Расули Акрам гуфтааст, касе зино мекунад ё арақ менӯшад, имон аз вуҷуди ӯ гирифта мешавад. Мисли чӣ? Мисле ки инсон либоси худша аз баданаш бадар мекунад, бераҳ мегзорад, мисли ҳамон имон аз вуҷудаш дур кардагӣ аст. Барои ӯ мисол намози ҷанозаву барои ӯ намози панҷвақтаву барои ӯ мисол масҷид омадан чӣ маъне дорад? Ассалому алайкум, домлои азиз. Ҷанг дохтани сагҳо дуруст аст ё не? Ба мо пурратар фаҳмонед. Ҷанг дохтани сагҳо ҳаром аст. Дар ислом ҳаром аст ҷанг дохтани сагҳо, ҳатто назаркунанда ҳам мисли кунанда аст. Касе ки назар мекунад, касе дар ҳамон маҷлис иштирок мекунад, мисли ҳамон кунандаҳо аст. Оно ки русиё ҳастанд, лекин тамошокунанда ҳам мисли ҳамон мешавад. Бин, пайғамбари Худо ҳатто мегӯяд ки ман кана юъмину биллаҳи вал явмил охир фала яҷлису ала маидатин яшрабу алайҳа алхамр. Бин, ҳатто дар дастархоне ки арақ аст, шумо дар ҳамон дастархон нанишинед, агарчи хонаи шумо ҳам набошад. Агар шумо як ҷо меҳмонӣ меред, мебинед ки дар дастархон арақ аст, шумо пас бигардед, дар он хона дохил нашед, зеро ки унҷа ҳаром кардаи Худо ҳаст. Вақте шумо мебинед як ҳалқаи мардум ҷамъ шидааст, саг ҷанг медозанд ва дар унҷа пул мемонанд, боз ин қимор мешавад. Боз қимор, боз оята хондем, майсир гуфта қиморбозиро мегӯянд. Ин мисли қимор мешавад, ҳаром аст. Охе ино амалҳои шайтонӣ ҳастанд. Баъзе бародароро бо ба гӯши мо садошон меояд, $100, $200, $500 дар ҳамин ҷанг боз мемонанд. Ҳайф, ҳайф бар ҳамун молу давлате ки Худо бар ҳамин хел ҷавонҳо меташ. Иншоаллоҳ боварӣ дорам, боварӣ не, ҳатто ҳадисҳои пайғамбари Худо ҳаст ки ин мол дар дасти ӯ бародар дароз намеравад. Вақте ки дар ин роҳи ноҳақ чӣ корш мекунад, сарфш мекунад. Ҳосили дунё чӣ бошад, эй амин? 9 гази карбос бо 3 газ замин. Он чӣ додӣ дар раҳи ҳақ они туст, он чӣ мемонад балои ҷони туст. Он чӣ дар роҳи ҳақ метӣ, ана ҳамун чи аст, аз они ту ҳаст. Ту дар роҳи ҳақ сарфш кун. Охи зару неъмат акнун биде, кони туст, ки баъд аз ту берун зи фармони туст. Ба дунё тавонӣ уқбо харӣ, бихар ҷони азиз, варна ҳасрат хӯрӣ. Саъдӣ мегӯяд, дар ҳамин дунё охирата бихарем ба воситаи хайри эҳсонтон. О $100, $200 дар 1000 одами гушнаву ташна аст, охе онҳо дар тақсимш ка 1000 бор барои ту фоида дорад.